ассалому алайкум кадбонувони азиз, ба канали кулчақан хуш омадед. суфраи зебо, таомҳои хушмазза маънои меҳнату машаққати зиёд, вақти зиёд сарф карданро надорад. имрӯз таомҳое барои ифтор пешниҳод мекунам, ки ҳамагӣ дар 30 дақиқа тайёр мешавад ва вақти зиёд ҳам намегирад, вале бо вуҷуди ин хеле хушмазза ҳастанд, фоиданок ҳастанд. ва ҳоло биёед бо ҳам бубинем, ки онҳо чӣ гуна омода мешаванд ва умедворам, ки ин дастур барои як ифтори шумо муфид хоҳад шуд. ташаккури зиёд. инҷо 1 кило гӯшти синаи мурғ аст, вале ман нисфи онро мегирам, тақрибан 500 граммашро мегирам, барое ки барои ифтор ҳамин қадар барои оилаи мо кофӣ аст. ҳамаи таомҳоро яку якбора тайёр мекунем, яъне дар як муддат. ҳозир ҳам биринҷобаро мемонам. дастури биринҷобаро шумо медонед, ҳоҷат ба гуфтан нест ва дар баробари ин боз мурғро ҳам тайёр мекунам.
себзаминиҳоро дар деги дигар дар баробаре ки мурғ пухта истода буд бирён кардам, то ки вақтро зиёд нагирад. хуб, ҳамаи таомҳо аллакай омода ҳастанд ва ман ҳозир соатро дидам, то ифтор мо 10 дақиқа вақт дорем. барои ҳамин ҳозир он чизҳое ки намерасанд илова мекунам. албатта хурмо ҳатмӣ ҳаст. хулингу чормағз ҳам барои баъди таом, барои ҳазми хӯрок бисёр фоиданок аст. барои ҳамин ҳатман инҳоро мегузорам ва дастархони мо омода ҳаст. ҳозир акнун таомҳоро гарм мекашам ва ба дастархон мегузорам. ва таомҳои ман омода ҳастанд. биринҷобаам аллакай омода аст. ва акнун ҳамаи таомҳоро мекашам ва ба дастархон мегузорам ва пурра дастархонро комилан ором медиҳам. ташаккури зиёд ки бо ман ҳастед.